салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас гардад ва ба канали мо обуна шавед. Меҳрнигори Рустам, овозхони ҷавони тоҷик, барои баргузории консерт дар арафаи истиқлолияти давлати Тоҷикистон озими Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шудааст. Умедҷон Аҳмадзода, рӯзноманигирони тоҷик, бо нашри навор аз истиқболи Меҳрнигор дар фурудгоҳи Ҷон Кеннеди, шаҳри Ню-Йорк, хабар дод, ки ин сафари овозхон ба ҷашни истиқлолияти давлати Тоҷикистон рабт дорад. Ба иттилои манбаъ, консерт 8 сентябр дар Эмир Паласаи Бруклин баргузор мешавад. худи Меҳрнигор бо баёни миннатдорӣ барои истиқболи гарм аз ҳаводорон даъват кардааст, ки дар консерташ дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлати Тоҷикистон иштирок кунанд. Ахиран Меҳрнигори Рустам намоҳанги ҷадиди худро зери унвони «Дили ошиқ» пешниҳоди мухлисон карда буд, ки намоҳангро, ки Меҳрнигор дар саҳифаҳояш ба шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод кардааст, аз ҷониби коргардон Лидия Андре таҳия шудааст. Муаллифи оҳанг худи Меҳрнигор ва матни суруд маҳсули эҷодии Орзу Исоев, рӯзномагирор ва шоири ношинохтаи Тоҷикистон мебошад. дар намоҳанг Меҳрнигори Рустам бо либосҳои гуногун дар мавзеъҳои гуногун, аз ҷумла бо либоси сари болои капоти мошини гаронарзиш, ҳунармоӣ ва рақс мекунад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ки Ню-Йорк меравад? Бачаҳои мо шояд ба шаҳри Америка бисёр ҳастанд ва боварӣ дорам, ки чиптаҳо хеле қимат аст ва шумо дар бораи ин чӣ фикр доред? Ба комментария албатта нависед.